хонаи фурӯшӣ дар автоцентр тарафи бозори Корвонда мегуфтед. Ина марҳамат хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафи бозори Корвон автоцентр таксиҳои Клуб. Сохмон дар 6-ум ошшона қарор дорад. Дӯстони азиз, бояд бинои 22 ошшонага шавад. худи хонаи фурӯшӣ дар 13-ум ошшона қарор дорад. Дӯстони азиз, масоҳати умумии хона 62.5 метри квадратӣ мебошад. дута треза дорад. аз рӯи нақша як хонага, лекин масоҳаташ чӣ хеле ки мебинед калон мебошад. метавонед ҳатто ба духонагаам табдил диҳед. Дӯстони азиз, трезаҳои хона боз як хубии дигар дар он мебошад ки трезаҳои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. албатта ки дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. мактаб, садик, масҷид, бозори Корвон ҳамаш дар наздикии хона. акнун аз ҳама муҳимаш нарх сари 1 метри квадратӣ 8500 сомонӣ мебошад. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотир расон мекунем навор ва суратҳое ки дар рӯи экран дидед ба мо соҳиби хона равон кардагианд. мо худамон нагирифтагием. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед дар кӯтоҳтарин муддат хонаатонро фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.